ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен ва дӯстони азиз мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барашон пешкаш мекунем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Курси рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз лайкҳоро бизанед, подписия кунед, навори беҳтаринаш дага иншоалло ки ана дастгиро моро фаромӯш накунед. Дастгиришон пешраи мост. ана чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашон мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. мегузарем ба видеои имрӯза. дӯстони азиз, касоне ки билетҳои арзон кофтеса, марҳамат кунед ба авиакассаи Ҳоҷи Меҳроб муроҷиат кунед. иншоалло ки беҳтарин шахсиятат ва назар аз ширкатҳои дигар ба кули фарқият дорад. тӯли 1.5 солчаи дӯстони азиз мо яккара реклама кардесем. иншоалло ки бе ягон камбудӣ ана билетро харидорӣ мекунед. дар номерҳои 4534 танҳо тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. иншоалло ки кори шуморо ва билетҳои шумо бо нархи арзон менависад. бардороб ба кадом числа ва аз куҷое ки дар кор бошад ҳатман муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳама каса созен хуб саломатиё хуб раҳмат каром барои дастгиродан. хуб Насим Теҷа баромад кардеса, лайкҳоро мезанед ва якта самосвол зер равон кардан аз тарафи подписчикҳо. соли баромадаш 1986 сол дар беҳтарин ҳолат қарор дорад ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати Нури Ваҳдат 7 баллони нав дорад. дӯстони азиз, боз якчанда дӯстони азиз якчанд запчаст дорад. дар ҳолати хуби техника, яъне ки дӯстони азиз ҳамаи баллонош синмат кардагиай қарор дорад дар ноҳияи 5 нарша 50000 сомонӣ мегӯяд. боз савдои хуб мешавад. дӯстони азиз, аз 50000 сомон савдо мешавад. телефони бароятон дар номерҳои 2425 номери WhatsApp дорад. марҳамат тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. деҳқоное ки дар комментария трактор менависад, марҳамат як трактори фурӯшӣ ҳастад бо нархи арзон. трактор T28 ҳастад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки тарафҳои Эшпек Сатторов нарша 25000 сомонӣ мегӯяд. боз муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, марҳамат кунед касоне ки тракторхар бошед дар номерҳои +7 қади охириш 7531 номери WhatsApp дорад. тариқи WhatsApp муроҷиат кунед ва аз номи канали мо ҳатман салом расонед. ҳамин яккара бигӯем ки аз номи канали Насим Теҷа омадем, боз аз 25 та арзонам мекунад. дӯстони азиз, марҳамат тариқи WhatsApp занг бизанед. дӯстони азиз, бо ҳамин яккамон якта трактори дигар дорад. ана и диемги трактор мебошад. тракториш T28 аст, солаш маълум нест баҳро. дар ҳолати хуби техника, краскаш кабуд, ҳолатиш хуб, яъне ки аз ҷо заводид мешавад, ягон камбудӣ надорад. ба кор тайёра. қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ Эшпек Саттор нарша 20000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, бо ҳамин яккамон якта дигар мисол чизил дорад бо нархи 10000 сомон. оша отдельно мефурӯшад. мисол дар тракторҳо хушнесай ора отдельно 10000 сомонӣ мефурӯшад. агар ки мисол дӯстони азиз трактора 20000 мегӯяд, бо муомила дорад. марҳамат занг бизанед, маълумот пурра аниқлашон аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон Starexи фурӯшӣ ҳастад. соли 2000 дар ҳолати хуби техникӣ, суди шояш дизел, кузов универсални, коробкаш механикаи. холоса мошин дӯстони азиз дар ҳолати хуби техника ягон камбудӣ надорад, яъне ки мотори коробкаш додан аз ҷо заводид мешавад. қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Мастчоҳи нав нарша 13000 сомонӣ мегӯяд. бо савдо ҳам мешавад. марҳамат кунед касоне ки Starex хар бошад, яъне ки касоне ки такси бошад, Starex кофтеса бошад, марҳамат Starex бо нархи 13000 сомонӣ боз арзон ҳам мешавад. телефони бароятон аст дар номерҳои 1108 охираш занг бизанед, маълумоти пурра аниқлашон аз худашон дастрас намоед. ҳатман дар канали мо дӯстон подписия кунед. хулоса лайкҳоро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии канали мо мебошад. дӯстони азиз, грузовой Daewoo Labo ҳастад. соли 2006 солаи объем моториш 1.1 литр, коробка механикаи, сӯзишраш танҳо газай.
ماشین در حالت خوبی تکنیکی دوستان عزیز خیلی در ویدیو معلومات دیدین چقدر حالتش коробкаш механик 1 сола ҳуҷҷат дорад, яъне ки утилизатсия кардагӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри бохтари Қурғонтепа. Нарша дӯстони азиз 48000 сомон мега бо савдо ҳам мешавад. Марҳамат касоне ки лабохар бошед бо нархи 48000 сомон дастрошни фурӯхтан дар кӯ боз арзон ҳам мешавад. Телефонро барои тамос дар номерҳои 8000 номери WhatsApp дорад, плюс 990 диққати номери Тоҷикистон WhatsApp дорад. тариқи WhatsApp дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз яккамона дидесен хеле наворша чӣ хел чотки кардагӣ ба моро роӣ кардагиан камера кардагӣ. хулоса шуморо агар чунин техникаҳо дошта бошед, чунин мошинҳо дошта бошед, метавонед тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. ҳамин хел камера карда телефон яъне ки бараки қабида камера карда ба моро равон кунед. ҳаракат мекунед дар роҳи оянда реклама карда дӯстони азиз фурӯхта медиҳем. сурат ё ин ки видео ва маълумоти пураша дар номерҳои 911 32 43 44 равон кунед. дӯстони азиз мошинро ҳаракат мекунем ва рекламаш мекунем. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз 6 июли мо анаваз 2106 ҳастай солаш 1986 солай объем турш 1,1 литр коробка механикаи суди 4 бензин ва газ мошин айни ҳол қарора дар ноҳияи Гулистон, яъне ки номи пешнаш Қайроқум буд аст. дӯстон нарша 35000 сомон мега. 4 диска балон пачка краскаш сар ҳолаташ хуб, яъне ки тонировка дорад. дискаҳои простои ҳолаташ беҳтарин, нарша 35000 сомон мега. хулоса дӯстони азиз мошина бениҳоят расход кардагӣ хеле дидесен касоне ки ана советский гуфтагӣ будам марҳамат советский бо нархи 35 та бо савдо мешавад. марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз боз як тои дигар ваз 2109 аст ки солаш 1992 солай объем турш 1,8 литр коробка механикаи суди 4 танҳо бензин мошин дар ҳолати хуби техникӣ краскаш сарх мотор коробка хадавош 100%. дӯстони азиз мошин мисол ягон камбудӣ надорад, яъне ки документош бучидагиан қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 9500 сомон мега. дӯстони азиз ина марҳамат мошини арзон танҳо аз канали Насим ТЖ дарёфт мекунед. хоб дӯстони азиз подписия кунед. дар комментария чӣ хеле ки мошин мехоҳед ҳатман бинависед, мо ба шумо кофта пешкашро мегардонем. ба хотири меҳнатҳои додарчадон дастгир кунед дӯстони азиз, бахил накунед. хулоса подписия кунед. скоро иншоаллоҳ 100,000 подписчик мешаванд. раҳмати калон барои дастгиритон ва раҳмати калон барои суханои нектон. хоб дӯстони азиз як тои дигар боз Daewoo Leganzi аст ки солаш 1998 солай объем турш 1,8 литр коробка механик суди 4 бензин ва газ мошин дар ҳолати хуби техникӣ ва айни ҳол қарора дар шаҳри Ҳисор. нарша хулоса 12000 сомон мега. мошин дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ ягон камбудӣ надорад. 4 та балони 80%, яъне ки аҷзо заводид мешавад. дар номерҳои 6820 марҳамат дӯстон тариқи номерҳои дастиш муроҷиат кунед. дӯстони азиз анаваз 2109 ҳастай солаш 1998 солай объем турш 1,5 коробка механики суди 4 гази бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. краскаш сафед, дискаҳои простои ҳолаташ хуб, 4 диска балон яъне ки дар ҳолати хубан. нарша 6000 сомон мега. аҷо заводӣ мешавад. дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. документош бучидагиан 6000 сомон бо савдо мешавад. марҳамат тариқи номерҳои 909 охираш 8390 номери WhatsApp дорад. марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. маълумоти пур аниқташон аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз ба касоне ки студентский билет дар кортон бошад марҳамат ба компания Ака дӯстони азиз 10 июли мо Daewoo Espero аст солаш 1998 солай
Объем мотора 1.8 литр, коробка механика, суди чурияш бензин ва газ. Мошин дӯстони азиз дар ҳолати хуби техник, яъне ки нахаду ҳай мекунад, заводид мешавад ва документош бурчидагианд. Қарордод айни ҳол дар шаҳри Душанбе нақша дӯстон 8000 сомон мегӯяд. Дар инами састияни нақш 8000 сомон бо савдо мешавад. Маълумоти телефонро бароятон дар номерҳои охир 4 тана занг бизанед, маълумот пурра аниқтар шуда аз худи сӯҳбатшон дастрас намоед. дӯстони азиз, Daewoo Tech воситаи солаш 1994 солаи. Моторош 0.8 литр, коробка механика, суди чурияш танҳо бензин. Қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. Нарша дӯстони азиз 7500 сомон мегӯяд. Яъне ки документош бурчидаги нақш 7500 сомони дастирош нифродан дар кора. номерош дӯстони азиз, номери телефон 988 84 97 77. Марҳамат, занг бизанед, маълумот пурра аниқтар шуда аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиён Mercedes, яъне ки Benz W124 астаи солаш 1991 солаи. Моторош 2, коробка механик, суди чурияш дизел. Мошин дар ҳолати миёна дӯстони азиз ва номерҳои транзит дорад. Мошина бодро хадовой кардан дар кӯрай. Қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Нақша 16000 сомонӣ мегӯяд. маълумот касоне ки Mercedes хар бошед дар номерҳои 934 04 40 11 занг бизанед, маълумоти пурра аниқтар шуда аз худи сӯҳбатшон дастрас намоед. дӯстони азиз, Toyota Mark D астаи солаш 1994 солаи. Объем моторош 2 литр, коробка автомат, суди чурияш бензин ва газ. Мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. Мотор, коробка хадовушсозанд ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нақша 14000 сомонӣ мегӯяд, бо савдо ҳам мешавад. дӯстони азиз, краскаш сафед, ҳолатиш хуб, нақш 14000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. Адрес шаҳри Ваҳдат. Марҳамат дӯстон, нархи арзон 14000 сомон бо савдо мешавад. Телефонро бароятон аст 907 36 85 36. Занг бизанед, маълумоти пурра аниқтар шуда аз худи сӯҳбатшон дастрас намоед.